ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба саи мо рӯй кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст. Бодрон Дайво Nexia аст ки германския соли барои 1996 солае ки бензини холия мекард, умуман газадагӣ нестае. авбио мотор 6 литри простой, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин, бе ягон расход. Свети радноям хе баклажанския, бензини холия аст, краскаш мега нав тоза, моторам 100%, аккумулятори пачка мезадагӣ, 4 балоншам мега нав часпондагӣ мега соҳибшон, ягон задагӣ пӯстагӣ чашкош, ланҷрош мега ягон ҷош варид надора мега, ҳамаш заводской, айхудаш германский. 7 моҳ дига ҳуҷа дора мега, салоншам тоза, ҳамаш мошин бе ягон расход мега, гарантчикати биё аз пеш бин. мошин мега такси гаштагӣ нест, фақат оилавӣ гаштагӣ мега. мошин хеле ки дасти як одам гаштагӣ бардором. айни ҳол дар ноҳияи шаҳри Норак қарор дорад. нархаш 20 000 сомония ки бо арзонтара мешавад. 20 000 сомонӣ арзон мекунем мега. вариантҳои алиши ҳам ҳаста. ягон Дайво Ланоса, ягон мошини арзон боша алиш мекунем мега, болоиш ягон сум, яъне ки сумтиян. номерошон кор мекунад. ба кадоми шумо ки маъқул аст, бара ман срочно тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст. бодрон Opel Astra F аст ки дар кузофи хечбек соли барои 1993 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авбио моторш 6 литр гуфтааст, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. раднои краска мега сафед аст, 4 балонои миёна дорад. мошин мега срочно мефурӯшад мега бо нархи 18 000 сомонӣ қарор дорад дар ноҳияи Рудаки, шаҳраки Сомонёни шаҳри, яъне ки ноҳияи Рудаки бадрон. хоб срочно мефурӯшад мега 18 000 сомона, бо арзонтар мекунем. мошин мега нахадоса, 4 балонои миёна, 4 дискаҳои худаш, салоншам нормалия, намихе краска, намихе состояния. мошин нахадо мега. кадоме ки мехарам мега бо ягон чи муомилаи хуб мекунем. номерошон номерои мегафон аст брадрон. мошин ҳуҷҷат дорад. хай бо занг зада тамос гиред марама. мошини фурӯшии навбатӣ аст. бодрон Дайво Ланос аст ки чӣ хеле шумо дар комментаре хоҳиш кардед ки Дайво Ланос будем, ина баҳри мо пешниҳод чид, мо пешкаши шумо мекунем. соли барои шуш барадон 1997 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авбио моторша 6 литр гуфтааст, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад нахаду беҳтарин. 4 дискаҳои рамашка, 4 балонои 80%, салоншам тоза, раднои краска сафед, краскаш бе як кабуди, краска шудааст. хадавои мошин обшим нахадо мега, срочно сум дар кора мефурӯшем бо нархи 12 000 сомонӣ. аз шумо илтимос кардаги соҳиб шумо ки фақат одамоне ки мехаранд ҳавай занг занам мега, арзон мекунем, фақат дар назди капоти мошин дар шаҳри ҳисор 12 000 сомон нархаш. ба кадоми шумо ки маъқул аст, маромад тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст. бодрон Opel Vectra B аст ки чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекардед ки Opel Vectra, яъне ки дути арзон монем, ҳамаш баҳри шумо мадони азиз. соли барои шуш 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авбио моторш 6 литр, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина биё мега лебойхе правека кад мега мошин ҳама чизаш 100% мега, ҳамаш кор мекунад бе ягон расхода. просто сум дар кора мега мефурӯшем бо нархи арзон, ягон расход 100% мега, балон, мотор, хадавои дурунош ҳамаш 100%. нархи мошин мега 23 000 сомония арзон мекунем мега. одамое ки 20 000 мекунанд мега, занг назананд. мумкин то 22 то 21 ам метавонад бадоне ки 20 нам мешавад мега, точно. ба кадоми то ки маъқул аст, рақамошро кор мекунам, марама срочно тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст. бодрон Дайво Тико аст ки свети сафед, соли барои шуш 1997 солае ки бензини холия мегад соҳибшон.
авио мотора 0.8 литри экономни простой гуфтааст коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад нахадо аст салоншам тоза 4 баллонаи 50% дискаҳои худаш мошин опшн мегад кагнада мегад яъне ки ҳолати соза мегад бе расход. дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 12000 сомонӣ. бо кадоме ки мехарам мегад дар назди капоти мошин ягон чи муомила мекунем. ба кадоми шумо дӯстоне ки аз шаҳри хуҷанда душанбе аз куҷое ки набошад маъқултон бошад марҳамат рақамошон номерои тисел аст кор мекунад метавонед ки тамос гиред. шумо дам агар ҳамхали мошинои фурӯшии хона замин квартира бошад марҳамат сурат маълумот чароӣ кунед. мо ин ҳамхе реклама мекунем. аз шумо хоҳиш ки лайк бепора гузоред ва навора падилиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бо адрон бояд тайги аст Mercedes-Benz C-Class ки сечка соли барои 1994 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авио мотора 1.8 литр гуфтааст коробкаш механика ҳолати мошин мегад беҳтарин. мошин мегад 4 баллонаи пачка мегад 4 дискаҳои рамашка 1 сола ҳуҷҷат мошин мегад 100% мегад мотор коробка хадавой ҳамаш нава мегад радной краска сафед электропакет мошин нахадоне ки нагуфтиям ки ҳами сечка элеганса ёки мисол классика ёки объёмне ишабрадон аз нактане ки ранги объёмни метова нашуд тонировка маълумоти пурра нест барои хатон мегирем. хоб айни ҳол қарор дод аз шаҳри ҳисор нархаш 48000 сомония ки бо арзонтар ҳам мешавад мегад салон мегад тоза ҳуҷҷат 1 сола баллон мегад ҳамаш зимини нав мегад часпондем. дӯстон мегад сирошон аз сум дарокунад тоқа вариантҳои сума мегад хай алиш намекунем кадоме ки мехарам мегад бо камтар арзон мекунем 48000 сомонӣ ва кадоме то ки маъқул аст номерошон номерои мегафон аст. марҳамат занг занед. шумо агар мошин хар бошед дар комментари нависед кадом модел кадом марка мо албатта мошинотонро ҷудо карда мепардоем. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст бо адрон Daewoo Lacetti аст тага ки соли бароишаш 2008 сола мега соҳибшон. Daewoo Lacetti 2008 сол бародин азиз бензин газ ҳардаш мега кор мекунад сӯзи шӯриш абъём мотораш 1.6 литр коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 диска 4 баллонаи 80% кожни салон кондитсионер электропакет радной краска хадавой мошин опшн нахадо аст хай гиҷоиша ки нафаҳмидед кадом маълумоте ки камбудӣ бошад аз соҳибашон мегирен. галани 2008 сола мегад неки нархаш арзон нархи мошин 28000 сомонӣ мега соҳибшон бо арзонтарам мекунем мега соҳибуш тоқа вариантҳои суми холӣ номерошон номерои мегафон аст кор мекунад мошин бошад дар территорияи шаҳри душанбе пойтахт қарор дорад ва кадом то ки маъқул аст марҳамат тамос гиред. шумо дам агар ҳамхари мошинои фурӯшӣ мошинои боркаш хона замин квартира бошад марҳамат сурат маълумот нархи наво номерои телефон роекта реклама мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бо адрон Opel Zafira аст ки соли бароишаш 2000 солае ки ҳам як дона сурат дошта бардон азиз дигар надошта хай шумо агар конкретно бихаред мумкин барои шумо гирифта роӣ кунад. 2000 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад мегад объём мотораш 1.6 литр коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. сирошона сум дарокура мега мефурӯшем мошина мега тонировкааш бучидагӣ аст дига ягон компютерра 4 баллон мега нав мотор хадавой ҳамаш салон электропакет ҳамаш 100%. фақат тонировка ҳамин чизош ҳуҷҷат надора мега баллонно дискаҳо ҳамаш нав аст. бо нархи 38000 сомонӣ мефурӯшем мега бо арзонтарам мекунем мошин дар территорияи шаҳри душанбе қарор дорад. номерошон номерои мегафон 38000 сомон 2000 сол бародарон. тоқа одамони харидор боша мегад бия аз пеш бинад яъне муомила мегад алиш неги намеша мегад тоқа сум марҳамат сирошона тамос гиред. мошини навбатии фурӯшӣ аст бародарон Mercedes-Benz C-Class ки сечка объёмни соли бароишаш 1998 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад гази евро 4 дорад. хоб ҳуҷҷат ва тонировка мега ҳардаш мега то моҳи январа ҳаста мега баъд буд мешавад яъне ки тонировка моҳи январда буд мешавад азиз срокушон кам мондагиай. хоб задни камера мега дора мега кондитсионераш мега ҳаста кор мекунад радной краска сербиристи 4 баллонаи 80% диска гази евро 4 мошин нахадо бадун азиз хай буд дигаша худатон аз соҳибашон аниқ карда мегиред электропакет ҳамаш кор мекунад классикаи объёмни. хоб қарор дорад дар ноҳияи Файзобод нархаш 55000 сомонӣ мега ки бо арзонтара мекунем мега номеру транзит хай бине бародарат мо бисёри бад гап мезанем барое ки
бисёрто намуки намефорад. Барои ҳамин рақамҳоша номерои мегафон астае. метавонед тамос гирифта пурра маълумот гирем бо арзон ва савдо мекунем мега соҳибшон. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбардрон ваз 21015 ҳастае ки молодёжни советски соли бароишаш 2003 солае ки бензини холия мегад объем мотораш 1.6 литри инжекторае. коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. свети раднои серебристи 4 блонаи 60%, 4 дискаҳои худаш, раднои краска, салоншам тозаи мошин мегад нахада то қас суми холи дар кора мегад фурӯз срочно мефурӯшем бо нархи 8000 сомония мегад бо арзона мешавад. не ки одамоне ки мисол бисёри баъд арзон мекунад занг назана арзонтар мекунем мегаву ягон муомилаи бардорӣ мекунем. мошин бошад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор мошин нахадо астаи камбудиша нагуфтанд. номерошон тисел кадоме мехарад маърамала тамос гирад. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбардрон хундай старексае ки соли бароишаш 2001 солае ки судишвориш мегад дизеле объем мотораш 2 литр, коробкаш механикае мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 блонаи нав дорад мегад, 4 диска, салоншам соза хундай старексае бардор назид хай инами хел состояние гиҷош ки агар маъқул нашуда бошад аз соҳибашо тамос гирифта мепурсен. мошина срочно мефурӯша мегад бо нархи 25000 сомонӣ бо арзонтар мешавад ки 2001 солае ки дизелае. қарор дорад дар ноҳияи ҷиникул яъне ки ноҳияи дӯстии ҳозира. номи пешинаш ҷиникул, номи ҳозираш ноҳияи дӯстӣ. номерошо номерои мегафон аст. ба кадоми шумо ки маъқул аст срочно тамос гирем 25000 сомонӣ бо арзонтар када метием мега соҳибшон. дӯстон аз шумо хоҳиш шумо ҳамине ки лайки бепула гузорен ва имкона бошад навора дар ватсаби мо поделиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбардрон Daewoo Nexia астае ки соли бароишаш 1994 сол гуфтагӣ астае ки бензин газ ҳардиш кор мекунад. объем мотораша 1.6 литр гуфтааст. коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. раднои краскаи бадо 4 дискаҳои престиж дорад, 4 блонаи 60-70%, салоншам тоза намедорус камекош ранги ай опел тофтиса хай бухтон аних када гирен. 4 дискаҳои престиж, 4 блонаи 60 амхали фоиза аст бардон ки раднои краскаи мошин мегад нахадоае. хоб срочно мефурӯша мегад бо нархи 13500 сомонӣ бо арзонтара мешавад. мошин нахадоя мегад 1.6 литри простой, коробка механика, газ, бензин. дар ноҳияи Данғара қарор дорад. ба кадоме то ки маъқул аст номерошон мегафон аст кор мекунад маърамат срочно тамос гирен дигар маълумотша пурса 13500 сомон арзона мекунанд. хоб шумо дам агар амхали мошинаи фурӯшии майда, мошинаи боркаш, хона, замин, квартира бошад маърамат роӣ кунед, рекламада мегузорем. ин бо 12 мошини фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.